Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи ҷумъа қарор дорем дар молбозори Ҳоҷи Шариф, шаҳри Бофтар. Наворо сар кардем аз говҳои гусаладор. Говҳои гусаладори савдошудагӣ ҳозирашта наёфтем. Инаи дута говҳои миёна, не қимат, не арзон барои молкунӣ. Як бойларо обод мекунад ширшқатӣ. Гусалаш модаи гови Қашқар. Нархаш 15000 сомонӣ. Ира бо харидагай ай ҳами бозор харидагай бародаро. Хоб 6 литр ширда гаранти дода фурӯхтае. И бо фурӯшта мондагай бародаро. Якимго гусалаш мода. Анаи чочошай бародаро. Анаи дуюмго. Ира гусалаш буқача. Мана гусалаш. Чочош. Айка. Бине бародаро. Гусалаш буқача. Шириш чанд қайра? Шириш якан 4-5 литр. 4-5 литр саҳари бега. Вай 6 литр да гаранти додагия. Бозор чӣ кард? Бозор ака 13000 шам кард. 13000 ам кадагия. 13000 шам кард. 13000 ам кадагия. Вайша чӣ? Вайша. Пура 15000 мегум ака. Аҳа. Пура Кадом канали хабар? Маъмур Азия. Маъмур Азия хабар пеш. 6 литр. Ира чанд кард бозор? Бозор чанд кард ира? Оз қапида. Оз мепурсем. Ира бозор 14000 кардестай бародаро. Наи гусалаш, наи худи гов. Акнун молои майдада мегзарем бародаро. Имрӯз говои гусаладор он қадар маъқулш нест. Ҳастаи калон калон қимат ва ё қати маънӣ наметавонад навод. Моли майдада мегзарем бародаро. Нархи барро 2200 як сазда 2500 ам дорад. Калон калон. И савдошудагишон ана мухтариёша 1900 додем мега. Инами размер айда созшан буд мега, айда нам хелшан буд мега. Думбаш мадитар буда. На. На я 2500 муомила дора. Ҷабо барои майда буда. Анда шир битена мешава, сабус майда хурдан мегира. Чизои мулоима, чизои тара хурдан мегира, ширпир боша бо хубай. Нархои ино сар мешава ай 1000 сомонӣ то 1400 бародаро. Ай 1000 сом то 1400. Нар мода аралаш. Ами калонош аст 13 12 фруктестай майдош бо айвайда камтар. ҳафтаи гузашта молои ҳами додара сёмка карда будем. Ина боз нархи барро, инаиш шкора ва иш мода 1800 муомила дорад. Дутаи дига буд мега 1600 додааст бародаро. Яшнар яш мода. И чанд пул буда ака? 2200. Бозор чӣ кард? Бозор 18 кадай 2200 гуфта судагия бародаро. Якмон чӣ қилиб базеба. Ино нара мода. Ардуш нар, ина барои шири. 900 гуфта судагия, бозор 1500, 1600 ҳар душа якҷоя кардестанд. Ҳозирашта додагӣ нест бародаро. Наи сета қишхол килобаркаш савдо шуд 168 кило сеташ якҷоя биромад. 46 сомонӣ килобаркаш вазни зинда савдо шуд. 46 ними, 46 не.
4650 дирами. 168 кило ҳар сеш. Ҳисоб китобша кунед. 7000 чанд сум мешуда. 342 кило 5 та яҷоя савдо шуда. Рози нархоша мефаҳмем. 319 идем шав. Идем шав 319 килограмм. Сеем кило. 481. 481 кило. И калонтар буда. 359 кило. 352. 352 кило. 354 кило. 354 кило. 354 кило. 344 кило кабуд. Чортага 48 савдо шуда кило баркаш. 5 та гуфта буд, но калони байнанги қатино набуда ва алоҳида буда ва нархи напурсиде. Инаи бетарозу савдо шуда 5-муш. Короче 4 таш рафт. 5 та гуфта буд, нети 1 таш бетарозу рафта, 4 таш батарозу 48 кило баркаш. Яке аз калонтарин буқои бозор. Буқаи пародаи симентал беҳад калон. Нархиш 58000 муомила дора. Кило баркаш 53 надоде мега. 53 кило баркаш надодаст пародоро. Сунда ятаи дигаш аста. Вайша 55000 гуфтеста. Вайша чанд кадагиша намедоем. Бародаро ина буқои барои бастан буқои средни мепурсан ина дута буқа средни 9500 сомония муомила дорад. 9500 муомила дорад. 8600 сомони бозор кардеста бародаро. 8600 рой бастан 88 ҷои сумгириш будаст бахша. Батушка азиз савдо шид якта гуножин барои молкунӣ 6700 сомон. Ина сумоша ҳисоб дора. Ҳозир болои савдо дағалтидем. 6700 сомонӣ. Якта гуножини савдо шудаги гуножини буғуз бақаб кардем. 10750 сомонӣ. Якум гусалаги шуда буғузай. Ҳозир баракаши. Барои молкунӣ. Гарантиш телефон номерош дод 100. Барои молкунӣ ака? На, барои фурӯш, на? На. Гуножини ёш. Марамат. тамошобинои азиз, ина яктаи дига гови карпати савдо шудаги бақаб кардем. Дина гусала кадага, ина гусалаша. Ира нар гуфтем мода. Гусалаш мода будааст. Гусалашам беҳад базеби соза. Ҳозир савдо шудага 21500 сомонӣ. Ман чочоша бинед. Гови нав зойдаги карпатча. Ина сумошаи суб дора барда. Кафушам я бор бинед. Оли го бахча омодаги нест. Бародаро якта гови гусаладори чорнапёстор. Гусалаш нарай мода? Мода, сеюнза гусалада. Шириш чанд қай? Ай 20 боло шира. Чорнапёсторои Россия. Ина шохош. Нархи чанд гуфтен?
38 та муомила дора. Бозор чанд кард? 30,000 бозор карда гирифт. Ай. Кафошам бинед. Сеимзой гуфтестаю ако. Шохоша нишон дадем, хулоса айхтам. 30,000 бозор кардистам эга. Маъмур Азия. Инаи буқача савдо шуда бародаро. 5800 сомонӣ харидааст. Устига нечи берayapti? 200 сум, 150 сум болои пурсидеста. 5800 харидагия бародаро. Хайдан. Бародаро буқа барои баста, буқаи миёндароз хушрӯ, ялт мекуна буқа. Хоб, нарша чанд гуфтӣ? 17000 муомила дорад. Хоб. озями. Я бародаро коратона нархи харидагишам гап мезана, одами боарияй мақсад ҳамшаҳрияй. Иёра номерошам гирифта мемонем. Мақсад метавонем ба дили пур харидорӣ кунем, касида маъқул шавад. Маъқул нашавад, я тамошо кунем, нархи ношо мефаҳмем, тамом. Буқа барои баста. Номерота гап зан акам. Номер 30 20 27 25. Чанд хариди худо? Ордаинем худаш харидагия бародаро. Номероша гуфтем, адрес ноҳияи дӯстӣ. Неке даставкаша хто мегирем мебарем айхона. Аку сабабаш ҳамин ки мошин заказ кунад хто медане. 500 сум 600 суми ки дар боло шумо метавем, вай мошинида мерава агар хеле кунем. Даставкаш айхона хто мегирем мерем. Ё ин ки маслиҳат мекунем чӣ хеле ки договор шава. Я марҳамат. Одами боария метавонем ба дили пур харидорӣ кунем. Подписчикои азиз, навора дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. Ҳамаи намуди молларо сёмка кардем. Моллои калонгӯҳои гусаладор, буқобҳо барои бастан, килобаркаш, ҳамаи намудша ғуноҷин, гӯҳои буғуз, ҳамаи намуди молларо навор кардем. Шумо фақат ҳама ҷои видеоро тамошо кунед.